мега занамро дар болои хиёнаташ қапидим, фалон домуло гуфт сири ира сатр ки худо сири тира мепӯшона. 3 шаб пӯшондим, аз бан 1 сол нагузашт, боз дар болои хиёнаташ қапидим. Бародару меҷон ягон суханҳое гӯй ки қалбҳои мо ором гирад. 6 нафар шуд бародарон ба мо муроҷиат доранд, аксари ин бародарони муҳоҷири мо ву шумо ҳастанд. Эй хоҳарону модароне ки болои шавҳартон хиёнат мекунед, шавҳартон дар муҳоҷиратӣ ҷон меканад, азоб мекашад барои як луқмаи нони ҳалол, барои ояндаи ту фарзандонат. ӯ шабҳо бо дарди дил хоб мекунад, на оғӯши зан дорад, на бӯи фарзанд. ту бошад дар хонаи худ дар амният бо нони ҳалоле ки ӯ роӣ мекунад хиёнат мекунӣ. ин хиёнати ту на танҳо шавҳаратро, ҳатто фарзандонатро мешиканад. мард агар шиканад хомӯш мешиканад, аммо дуои марди мазлум дер ё зуд ҷавоб мегирад. имрӯз пинҳон аст, фардо расво мешавӣ. имрӯз лаззат дорад, фардо пушаймон мешавӣ. зане ки ба шавҳараш хиёнат мекунад, на зирак аст, на озод. ӯ амонатшикан аст. хиёнати туро шавҳар надид, лекин худои ӯ ҳама чизро мебинад. бародароне ки аз мо маслиҳат пурсидед ки бо чунин занҳо зиндагӣ кунем ё ин ки на, инро аз мане, аз номусу виҷдони худат бупурс. чунки паёмбар дуруд бар ӯ ва олаш мефармояд, агар шумо фаҳмидед як кӯҳ аз як ҷо ба як ҷои дигар рафт, бовар кунед имкон дорад, вале фаҳмидед ки як шахсият, як ахлоқу одобу одати бадша партофта, асло бовар накунед. ин суханҳои ман дахл дорад ба ҳамон занҳое ки болои шавҳарҳояшон хиёнат мекунад. ман дар аксари наворҳои худ аз модару хоҳарон ҳимоя мекунам. бисёри бародарон муроҷиат карданд ки бародару меҷон, ту бисёр зебо таъриф мекунӣ, вале болои мо хиёнат карда истодаанд. на ҳама занҳо хиёнаткор ҳастанд. дар ин ҷо миннатдории худро ба ҳар яку яки шумо расонданӣ ҳастам ки дар як муддати кӯтоҳ мо 400 000 обуначӣ шудем. ман умед дорам бо дастгирии ҳар яки шумо ба миллионҳо ҳам мерасем ва талош мекунем баҳри шумо беҳтарин наворҳо, филмҳоро пешкаш кунем. бо шумо будем бародаратон Садои умед. дар ҳақ мон бо дуо бошед.